Ту кии даиҷа? Чӣ, ман киём? Ҳа, ту кии? Чӣ хел шери нара намешиносӣ, ки кияи? Ман бояд тура бишносам? Омаден, амаҷон. Ин кас акам Абу. Биё, бишнем, амаҷон. И патаки калуш кияи? Амам. Амар? Амаи Эмин. Чӣ кор мекунӣ хонада? Меҳмон шудагия? Амам қатимон зиндагӣ мекуна, айшу ҷудо шудестай. Ту чӣ даиҷа шиштай, ранги меҳмон, косаву табақ давҷа ношушта? Хе, акамшон мебиён, ягон чӣ тайёр кун. Гӯш кисе, патаки калуш, пайтоваи дар ҷанги бузурги ватанӣ иштирок кардагӣ. Соз гап зан, одобта нигоҳ дор. Севи пусидагӣ, қурути фучидагӣ, маззата мегрезонам. Зайкада нарас, киёнхе маззата мегрезонам, фаҳмидӣ?